конечно же, это нас тоже тревожит. Это санкции, я бы сказал, против всех стран СНГ. И с первого дня, конечно, мы на разных мероприятиях мы заявили свою позицию, что мы против этих санкций. Конечно, любые, вот скажем, санкции против России, которые приводят к, будем сказать, улучшению каких-то звеньев экономики в России, которая является нашим стратегическим партнером, конечно же, будет иметь отрицательные последствия и для нашей страны, потому что там, с одной стороны, очень много наших мигрантов, и это влияет на снижение уровня, скажем, переводов наших мигрантов, переводов денег своим семьям. С другой стороны, Россия, как вы знаете, на первом месте по вопросам торгового оборота, торговых отношений с Таджикистаном. И в этом плане, конечно же, любые санкции будут влиять и на наши торговых отношений с Россией. И в основном, я думаю, не только наша позиция такая, но и другие страны нашего региона, думаю, они имеют такие же позиции, потому что мы едиными со времен еще Советского Союза вот такими экономическими никами, торговыми никами, транспортными никами. Мы связаны между собой. Поэтому мы относимся к этим санкциям, конечно же, очень отрицательно. По департаменте намояндагони роҳбарияти ва намояндагони департаменти давлатӣ ва роҳбарияти чандин гӯем вазоратҳои дигари амрико мулоқотҳо доштем. Ҳамчунин дар конгресси амрико бо намояндагони конгресс ва дар ин мулоқотҳо масъалаҳои дуҷониба, масъалаҳои ҳам гӯем ки ҳамкориҳои низомӣ, ҳам пеш аз ҳама дар соҳаи ҳуқуқи инсон, ҳамкориҳои иқтисодӣ ва кӯмакҳои башардӯстона ва ғайра ва ғайра, мо ниҳоят гӯем ки мулоқотҳои хуб доштем ва хеле ки медонед Иёлоти Муттаҳидаи Амрико имрӯз дар якчанд самт ба Тоҷикистон кӯмакҳо мерасонад, инчунин дар самти низомӣ мо ба қариби аз ҷониби Амрико 87 гӯем ки мошинҳоеро гирифтем ки онҳоро дар шароити мушкили кӯҳистон истифода бурдан мумкин аст барои сохтмонҳои қудратии Тоҷикистон барои сарҳамвоно ва ғайра. Дар ин самт мо хуб ҳамкорӣ дорем. Дар самтҳои иқтисодӣ низ мо кӯмакҳо мегирем аз ҷониби Амрико. Дар самтҳои дигар гуманитарӣ ва ҳифзи ҳуқуқи инсон низ ҳамкориҳо барои монда шудаанд. Гарчанде ки ягон ҳуҷҷат имзо нашуд ва мо имзо карданиам набудем, на он тараф, на мо. Чунки пас аз 6 сол, ин соли гузашта ду роҳбари давлат дар душанбе охирӣ карданд. Бисёр гӯем ки стратегияи ояндаи баррасии ҳамаи масъалаҳои дуҷонибаро ба мо нишон доданд ва дар ин гӯем ки стратегияи шифоие ки онҳо доданд, ин ҷаласа аввалин ҷаласа буд ва дар Ӯзбекистон дар Ташкент баргузор гардид ва ҷониби Ӯзбекистон ниҳоят дар сатҳи хуб ҳайати маро қабул карданд ва дар чандин масъалаҳо гӯем ки шифоӣ
ба қарор омаданд ва пеш аз ҳама гӯем ки ҳамкориҳои мунтазам байни вазорат ё сохторҳои мухталифи Тоҷикистон ва Ӯзбекистон шурӯъ шуд ва имрӯз мисол сохтори роҳи оҳани Тоҷикистон бо сохтори роҳи оҳани Ӯзбекистон мунтазам кор карда истодааст. Мумкин дар муддати наздик як солишномаеро оиди пас кардани тарифҳои транзитӣ пешниҳод мекунанд. Гайр аз ин мо комиссия ба қарор омад ки дар ду кишвар гӯем ки намоишгоҳ выставкаи манаи маҳсулоти истеҳсолии ҳар ду кишварро нишон диҳем. Ин ба кадом мақсад? Ба он мақсад ки мо чӣ қудрату потенсиали гӯем ки истеҳсолии Ӯзбекистон дорад, мо дар оянда тонем истифода бурда, ҳамчунин чӣ истеҳсолоте ки мо дорем дар оянда дар Ӯзбекистон истифода шавад.